салом бинандагони азиз, ина ин чиқеле ки шумо дӯст додед шаҳри Душанбе. ина ин тестай, ана рости тест неисташ хеле корхонаи мо ба як воқеаи аҷибе вохӯр шудем. вақте ҳангоме ки лаби дарё омадем, мехостем ки мошини худро мойка кунем, ба камтарак ҳаминҷа фароғат кунем. мо як чизи аҷоибро дидем. тило агар ки барои шумо маълум бошад, ана ман ҳозир кӯшиш мекунам ки барои шумо он тилоя нишон диҳам. ана тило ҷарақас мезанад ҳаминҷа. анами тилоя, тило инҷа ку кам неста, инҷа бисёра. ина тило агар чӣ хеле ки дар шумо маълум боша, анами тилоя ба назар айёнай, дар чашм хуш роҳак метова. ва мо хостем ки каме тило ҷамъоварӣ кунем. ина вақте ки дарё мебурора тило буда, хостем ки камакак тило ҷамъоварӣ кунем. ба мо инҷа бақлашка бисёр буда, бақлашка гирифтем барои худамон. ина хел дар дуни ҳамин аққуми ҳамунҷаи хела гирифтем. ина дар аллакай дар бақлашкаи мо тило аён шуд. ина тило заб зард дар ҷарақаси афтоб ҷарақ дара мегирад, аён шуд. ҳозир мо ҳамина коркард мекунем. чанд қае ки тило шава барои шумо нишон медиҳем. агар ки тонистем, дар тариқи ҳамин интернет, худи интернет ман чанд бор мушоҳида кардаги будам ки ҳамин лавои дарё тило ҷамъ мекунанд ҳамахелӣ. ман ҳозир хостам ки камтарак тило ҷамъоварӣ кунам, агар ки аз удеш бароям. баъд натиҷаашро ба шумо нишон медиҳам.